салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман ваъда ба шумо додам ки агар чӣ навигарие ки шуд дар кадом давлате Тоҷикистон ё Русия, ман ҳатман саломатии хуб дошта бошам. Агар дар сафар низ бошам, ба шумо ҳамон навигариҳоро, хабарҳоро пешниҳод мекунам. айни ҳол ки дар сафар ҳам бошем, ҳаминро гуфтаниам ки навигариҳои муҳимро ба шумо пешниҳод мекунам. Шумо видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, баъдан лайк гузоред, класс монед, то ки дар саҳифаи ютуб зиёд шавад ва савоб мегиред, садақаи ҷория мешавад, то ки дигарон низ аз ин истифода мебаранд, як беҳбудӣ дар зиндагии онҳо мешавад, ин ба шумо садақаи ҷория мешавад. ҳаминро гуфтаниам ки навигариҳо дар Тоҷикистон ва дар Беларусия ва Русия, ҳаминро бояд қайд кард ки дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо, яъне ки синни соли мактабӣ то 12 сола мешавад. яъне ҳозир аз 7 солагӣ аввал ба мактабҳои миёна қабул мекарданд, акнун аз синни 6 солагӣ ба мактаби миёна дар Тоҷикистон кӯдаконро қабул мекунад. Шумо метавонед фарзандони худро, набираҳои худро, яъне аз синни 5 солагӣ ба онҳо омӯзонед, то ки онҳо аз синфи 1 аз синни 6 солагӣ азият накашида ба мактаб раванд. ва ғайри гуфтаниам ки давлати Беларусия ин як давлати калонтарин аст ва он низ мехоҳад ки ба монанди Федератсияи Русия программа переселенӣ монад. Чӣ хеле ки программа переселенӣ ҳаст ҳозир дар Федератсияи Русия аз соли 2006 то инҷониб, аз дигар давлатҳо омада ба муддати кӯтоҳ дар Федератсияи Русия бо ин программа, яъне шаҳрванд гражданин мешаванд, зиндагонӣ доранд. ана ҳамин программаи переселениро давлати Беларусия низ дар оянда ана хеле ҷорӣ карданист ки аз дигар давлатҳо ба давлати Беларусия омада зиндагонӣ кунанд, шаҳрванди Беларусия шаванд. ва ғайри нафароне ки пособия мегиред, инро бояд бидонед, хабари муҳим аст. моҳи августи соли 2024 назорати сахт ва назорати қатъӣ мешавад аз тарафи социални фонд нафароне ки пособия мегиред. ана ҳамон пособия барои чӣ назорат мебаранду проверка мешавад? Барое ки нафароне ки дар куҷо регистратсиянд, дар куҷо зиндагонӣ доранд ва ана ҳамин масъалаи регистратсияу дар қайд будану дар куҷо зиндагонӣ кардани анмо пособия мегирифтагиҳо, яъне тафтишу санҷиш сар мешавад аз моҳи август то августа. касоне мегиред, бемалол гирифтан мегиред пособияро, аммо инро бояд бидонед ки агар регистратсияи шумо дар дигар ҷо аст, аз шумо дар дигар ҷо зиндагонӣ доред, пособияро аз дигар ҷо мегиред, нисбати шумо ягон отказ нашавад. барои ҳамин эҳтиёт бошед, дар амони Аллоҳ бошед.